дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳоту шаҳраки шаҳри Турсунзода саҳми соҳибкорон дар бунёди иншооти дорои таъиноти гуногун назаррас арзёбӣ мешавад. аз ҷумла бобои Неъматулло зодаи ҷамоати шаҳраки Пахтободи шаҳри Турсунзода аз ҳисоби маблағҳои пасандозаш ки барои зиёрати ҳаҷ ҷамъоварӣ карда буд ба роҳсозии байни деҳа масраф карда ҳамчунин як чоҳи амудӣ сохта ба истифода додааст. то имрӯз ки сокинони инҷо аз оби тозаи ошомиданӣ танқисӣ мекашиданд, анакун дар тамоми кӯчаҳо лӯлаҳои обгузар насб карда шуда мардум аз он истифода мебаранд. мо иқтидом гирифтем қатъи оилам ки мо пули ҳамин ҳаҷро барои роҳи қишлоқро асфалтпӯш кардан мо маслиҳат карда якҷоӣ чизе ки ҷамъ карда будем дар ҳамин роҳи қишлоқро рост кардан маблағи худро сарф карда истодем. мана тавре ки мебинед мана ҳозир ҳамин роҳро асфалтпӯш кардан бо дигар ҷоҳои барои ободонии қишлоқ ариқҳоро тоза кардан, деворлорро сафед кардан, ҳамин бо ободонӣ кардан. чунки мо дар инҷа барои оби нӯшокирам мо дар инҷа саҳми худро гузоштем. об барои дар қишлоқи мо аз сабабе ки набудани оби нӯшокӣ мо як чойи амудӣ бироварда барои ҳамин ҳамдиҳои худ мо тақдим кардем. бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳоту шаҳраки шаҳри Турсунзода иншооти зиёди таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда то имрӯз роҳҳои маҳаллаҳои аҳолинишин асфалтпӯш карда мешаванд. дар 6 моҳи соли ҷорӣ дар соли 2019 мо бисёр корҳоро дар самти роҳсозӣ ба анҷом расонидем. аз ин ҷумла нақшаи таъмири ҷорӣ мо дар соли 2019 110 километрро ташкил мекунад. аз ин 44.7 километр роҳ аз таъмири ҷорӣ барошад. дар ин самт корҳо идома дорад. мо бо соҳибкорон бо ҷомоатҳо вохӯрда дар ин самт боз корҳоро пеш бурда истодаем. дастаҷамона ва якдилона ба анҷом расондани корҳои бунёдкорӣ рӯз то рӯз дар шаҳри Турсунзода бештар мегардад ки ин омил ҷиҳати дастгирии сиёсати роҳбарияти олии мамлакат ва муҳайёсозии шароити арзанда барои зиндагии шоистаи мардум фолиниек мебошад. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоъотии Навид.